шунавандагони азиз, идома медиҳем барномаи роҳатбарро ниқтараш соати дуввуми он аст дар душанбе соат 14:11 ва имрӯз мо читаре ки мебинед меҳмонҳо зиёданд дар барномаи роҳатбар ва меҳмони навбатии барномаи роҳатбар гуфтан мумкин аст савандаи маъруфи тоҷик ки маҳорати ҳирфаӣ дорад ҳам дар сароидани таронаҳои классикӣ ва яке аз беҳтаринҳост дар жанри поп мусиқӣ. ҷаҳонгир зарипов дар Азия Плюс пешвоз мегирем, албатта бо кафкубиҳои сунъӣ ва кафкубиҳои ҳақиқӣ. Албатта хуш омадед. ташаккури зиёд. саломат бошед. Ва ҷаҳонгир, қабл аз оне ки суҳбатро бо шумо оғоз мекунем, ба шунавандагони радио Азия Плюс боз ҳам қайд мекунем ки яке аз беҳтарин ва моҳиртарин навозандагони асбоби мусиқии гитара Шаҳрзод низ дар назди мо қарор дорад. хуш омадед мегӯем. овози шуморо мехостем ки шунавандагон бишнаванд. бори дигар салом, кифоя буд, аммо ба ҳар нав. ташаккур мегӯем. ҷаҳонгир, Шаҳрзодҷондам кафкубиҳои сунъӣ буд ё не? албатта ҳаст. кафкубиҳо ройгон ҳастанд, инро ба сами шумо мерасонем, ҳам сунъӣ, ҳам ҳақиқӣ. саломат бошед. ҷаҳонгир, рӯҳия чӣ гуна аст? Фирдавсҷон, аввалаш салом алайкум ба ҳама шунавандагони радиои Азия Плюс. хо моро ба сомонаҳои аз сомонаҳои иҷтимоӣ мешунаванд, хо тариқи радио мешунаванд. Салому дуруди бепоён ва умедворам ки ҳар яки шумо сиҳату саломат ҳастед. таб бисёр хуб аст, шукри худо. саломат бошед. як масъалаи дигар, қадамҳои аввалини шумо, яъне дар шоу бизнес аз куҷо сарчашма мегиранд, дар куҷо оғоз гардиданд? Шояд кӯмаки ширкатҳо ё шахсони муайян буданд? мо қадамҳои аввали худро гӯем дар кӯдакӣ сар карда будем, дар хурдсолӣ, ана дар айёми боғча, мактаб ва баъд аз хатми мактаб соли 2011 аллакай қадамҳои аввали худро шурӯъ кардем ва аввалин эфире ки пахши мустақиме ки ман доштам дар радиои Азия Плюс буд. ба ҳамин хотир аз ҳамон сол шукри худо то ҳозира мо ҳамкории зич дорем бо радиои Азия Плюс ва шахсан радиои Азия Плюс барои ман мисли як хонаи худам аст. чун ман ҳама коргарои радиоро аз соли 2011 то 2024 ман мешиносам. бовар кунед. хуш омадед ба хона. яъне шумо ба монанди ман будед. медонед ба чӣ хотир? аз шумо дида хубтар. шумо чанд сол шуд кор мекунед? ман чиро дар назар дорам, шумо ба монанди ман будед. ман низ ба хона ки равам бо достони холӣ меравам. ман дасти холӣ омадагӣ нестам. саломат бошед. гитара ҳисоб аст. беҳтарин. дар як моҳ 3 тарона ва 2 клип омода кардан ва корҳое буданд ки бояд пештар ба анҷом мерасонидед ё илҳоми кор пайдо гашт ки ин қадар зиёд таронаҳоро дар як муддати кӯтоҳ анҷом расонидед? ҳама моҳи декабр аст, бо соли 2025 оғоз нагардад гуфта ин корҳоро аллакай дар моҳи ноябр ба анҷом расонидед. рости гап, мо аз гӯем дар ҳамин тӯли як сол зиёда аз 7 суруд пешкаши мухлисон гардондем. 7 суруде ки ман ҳоли базмҳои тӯёнаро дар назар надорам. 7 суруд пешкаш кардем барои мухлисон. аммо як муддате буд ки мо аз пайи хизмати мардум будем. мисол як муддате буд ки дар сафар будем. мисол имрӯз дар Душанбе, паго дар Хуҷанд, боз Душанбе, боз Кони Бодом, боз шаҳри Тӯзамхел. вақте пешниҳод кардани сурудам набуд ва ман ташнаи янамон лаҳзае будам ки бояд ба мухлисон суруд пешкаш кунам. чун дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёр бар ман менавистанд ки чаро суруди нав нест, чаро видеоклипи нав нест. ба ҳамин хотир гӯем номусакӣ шуда. мо ҳамин хешид ки ман худам боварӣ надоштам ки дар як моҳ 3 суруд тайёр мекунам. аввалаш дар нақшаи манам набуд ин чиз. вақте якум сурудро дар рӯзи таваллудам 6 ноябр суруди таваллуд ки буд пешкаши мухлисон гардондам. пас аз он лаҳзае буд ки каме ғамгин будам ва як шеъри устод Озарахш бисёр ба ман писанд омад, классикӣ буд ва ман гуфтам, тасмим гирифтам ки анамин суруди классикиро бо тамрини замонавӣ, пешкаши бо мусиқии замонавӣ камтар пешкаши мухлисон гардонам. чун оҳанги устод Ҷурабек Муродов ва устод Афзалшоҳ Шодиев коркард якҷоя аст ва инро пеши мухлисон гардондам. каме нагузашта гуфтам боз як чизи камтар ана шухтар дар кор аст барои мухлисо. барои аудиторияи Инстаграм кор мекунем. бале. мо гӯем ҳама аудиторияро ба назар гирифтем ҳамин тӯли мо. ҳам
дӯстдорони суруди классикӣ, ҳам дӯстдороне ки сурудҳои гӯем праздничне дӯст медоранд барои таваллуд, барои дилхоҳ ва ҳам барои шунавандагоне ки сурудҳои шухро дӯст медоранд ва дар Инстаграм мехоҳанд наворои зебо дошта бошанд. медонед ман як тадқиқоти хурд дар инстаграми тоҷик баргузор кардам миёни сарояндагони эстрадаи тоҷик бошад оне ки албатта он сарояндагоне ки мо мешиносем мову шумо ва то ин дам дар мавриди рӯзи таваллуд миёни сарояндагони тоҷикистонӣ танҳо низом қутбиддин ба фикрам ҳаст бисёр кам аст. Сол устод Баҳодур Неъматовам таваллуд доранд муборак якта, бале. албатта 3 нафар шуд ва боз ки ман медонистагим ҳамин ба фикрам 3 нафар агар хато накунам шояд бошад. шумо шахсе буд ки ин маслиҳатро ба шумо пешниҳод кард ё ки Не, шумо не, худ ин шеърро аслан устод Озарахш худашон солҳои пеш хондагӣ ҳастанд. Хезу тарона сар кун рӯзи таваллуди ту гуфта бисёр суруди кӯҳна аст, оҳанги кӯҳна аст ва ман ин сурудро боз аз гӯем дар иҷрои амаи меҳрубонам хосияти зарафшонӣ низ шунида будам, чун онҳо гӯем дар байни мардум паҳн кардагӣ набуданд ин сурудҳоро. ва ман тасмим гирифтам ва иҷозат гирифтам ин сурудро рӯи кор овардам, успед кардам, шустригӣ кардам. яъне дар масъалаи ҳуқуқи муаллифӣ низ ман шахсан ман як одат дорам пеш аз як корро кардан ҳатман бояд пурсам. Агар иҷозат надиҳанд намекунам ин корро. беҳтарин аст. ва акнун масъалаи дигарро муайян мекунем. таронаи айби кист? анъанаи соли як таронаи классикӣ иҷро кардан ҳам идеяи кист? ман дар тоқаки дӯстони ман бисёр медонанд, ман суруди классикиро дӯст медорам. Суруди классикиро дӯст медорам. Ман намедонам мутаассифона ба чӣ хотир ҷавонои мо анамун кайфияти сурудҳои классикиро гум кардагӣ ҳастанд. Анамун чун сурудҳои классикӣ аслан ҳамаш сурудҳое ҳастанд ки ба дил тез роҳ меёбанд, дард доранд, сода нестанд аслан. ва ман аз хурдсолӣ ки падарам бисёр сурудҳои классикӣ мехонданд, ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Хурсанмурод Зарипов, бисёриҳо фикр мекунанд ман фарзанди амакам ҳастам, намедонам аз кадом сабаб. ман бо савту навои классика ба воя расидагӣ ҳастам ва ман мехоҳам ки ҷавонои мо сурудҳои классикиро гӯш кунанд. ба ҳамин хотир ҳадди имкон ҳаракат кардам ки каме ҳам бошад ба дили ҷавоно дарояд. як бора ду суол ният доред ки албатта миқдори таронаҳои классикиро дар яъне соли як маротиба не балки ба соли ду маротиба афзоед ва дар консерти худ аллакай боз ҳам ният доред ки боз ҳам маърифӣ кунед. ана Хурсанмурод Зарипов ин кас ман ин корро зиёд кардагӣ аст. Ҳатто дар Инстаграмам Ҷаҳонгир Зарипов Хурсандович навиштагӣ аст. инро ман пайхаз бурдам рости. бисёр иқдоми дуруст. ман дӯст намедорам рости гап аввалаш аз номи истифода бурдани номи мақсад як шахсиятро мехоҳам ки ҳама вақт худам чӣ мегӯянд ҳаракат кунам ва маро худамро шиносанд, на аз барои падарам, на аз барои амакам. ин бисёр ҳам албатта қарори дуруст аст гуфта метавонем. ва дар мавриди клипҳо акнун суҳбат мекунем. клипи ситораи шабҳоям шумо блогерон ва ҳаҷвнигоронро даъват кардед. сабаб дар чӣ бошад ки сарояндагон ман вақтҳои охир бештар ҳаҷвнигоронро ба клипҳои худ даъват мекунанд? агар ба ин гӯем майл ё ин ки тенденсия назар афканем аллакай 2 сол мешавад ки ба фикрам ҳаҷвнигоронро зиёд ба клипҳо даъват мекунанд сарояндагони эстрадаи тоҷик. фикри шахсии ман аввалаш ин аст ки мисол аудиторияи ҳофизо дигар аст, аудиторияи блогиро дигар аст ва вақте инро микс мекунӣ як чизи хуб мешавад. аудиторияи нав ҷалб мекунам. агар хай гӯем ҷалбам гӯем хато намекунем, чун ба фикри ман мо бояд ҳамкорӣ дошта бошем. на онҳо бекор монанд, мисол на фоидаи ду тараф аст фикр мекунем. мо онҳоро ба аудиторияи худамон шинос мекунем, онҳо моро ба аудиторияи худашон шинос мекунанд. баъд баъзан нақшое ҳаст ки шахсан барои санъаткор ё аз ӯҳдааш намебарояд ё зебаандааш нест, чӣ гунае ки аз пеш ба мо омадааст. ҳамин сухан ҳар кас кори худашро кунад мегӯянд. ба ҳамин хотир
аслан идеяи режиссёр аз аввал ҳамин буд ки бояд дар нақш ман бозӣ мекардам дар ҳамун клип, дар ҳамун видеоклип бояд ман бозӣ мекардам. аммо ман мутаассифона гуфтам ман ин нақшро бозӣ карда наметавонам. Якумаш, дуюмаш ки ин нақши як гӯем ҷавоне аст ки дар ғурури ҷавонӣ, дар айни ҷавонӣ дӯстдори ҳамин корҳо аст. мо аллакай ин рӯзоро паси сар кардем ва ба мо зебанда ҳам нест. ва фикр мекунам ҳамаи блогерҳо аз нақши худашон бисёр хуб бозӣ кардан. воқеан ҳам ман клип таронаро тамошо кардам, ба ман зиёд писанд омад. Яъне дар маҷмӯъ ба назар гиред ки дигар ровиёни радио ҳастанд ки албатта мехостанд ки дар чунин клип таронаҳои радиои маъруф ширкат варзанд. ба назар мегирем ҳатман. саломат бошед. шунавандагони азиз, барномаи роҳатбар дар мавҷи 107 FM идома дорад. рости энерҷии Ҷаҳонгир Зарипов баъди қисми аввали барнома боз ҳам бештар шудааст. то ҷое гуфтан мумкин аст. хушомадед мегӯем бори дигар. ва Шаҳзодҷон ҳам аллакай гитараи худро омода кардааст, ҷур кардааст барои замзама кардани як таронаи навбатӣ ва таронаи аввалин барои барномаи имрӯза. Ҷаҳонгир, чунин як пешниҳод, як таронае бошад ки албатта ҳама таронаҳои шумо барои мо писанд ҳастанд, ҳамаи таронаҳои шумо дар замзамаи ба тарзи зинда беҳтарин ҳастанд, вале ҳамонеро пешниҳод кунед ки албатта ба ҳамагон шояд шунавандагони нав имкон доранд таронаҳои шуморо албатта бишунаванд, онро барои мо пешниҳод кунед. Кадом таронаро гӯш мекунем мо? ман рости гап дигар тарона хонданӣ будам. баъд пас аз оне ки шумо гуфтед ҳама дӯст доранд, фикр кардам охирон суруде ки дар соли 2024 зиёдтар ба дили мухлисон ҷой ёфтагӣ ҳаст, ин суруди ҷони туям аст. ҷони туям бошад. дар дигар барномаҳо низ ин сурудро хонда будем дар ин ҷо. ана хайр, бо дархости шумо. марамат. جان اگر شیرین بود پس بدان جانی تویم، تو اگر قربانی خواهی دان که قربانی تویم. جان اگر شیرین بود پس بدان جانی تویم. ای تو اگر قربانی خواهی دان که قربانی تویم. همچنان رازی پر نهان در قلب جان سوزی منی، تا هنوز من نمیدانم که پزمانی تویم. ای تا هنوز من خود نمیدانم که پزمانی تویم. همین سرود از زیادتر در 2024 мухлисо писанд кардан. беҳтарин саломат бошад. албатта ин ягона таронае нест ки умедворем ки мо имрӯз гӯш мекунем ва ин кафкубиҳо махсусан барои шумо ва Шаҳзод. биёд онро умумӣ кафкубиҳо бигӯем, ба фикрам хубтар беҳтар мешавад. саломат бошед. ташаккури зиёд. албатта десибелҳо ҳам акнун баландтар шуданд ва умедворем ки чунин аст барои ҳиссиёти ҳама он шунавандагоне ки моро дар Тоҷикистон мешунаванд. мо воқеан ҳам дар Тоҷикистон гуфта метавонем, чун дар ҳама гӯшаву канори Тоҷикистон албатта аксарият дастрасӣ доранд ба Радиои Азия Плюс. ва албатта сароидани таронаҳо дар базму маъракаҳо бароятон мушкил аст ё дар консертҳо? чун мо ҳоло зинда шуморо гӯш кардем, акнун дар мавриди ҳиссиёт ва эҳсосоти шумо фаҳмидан мехостем. барои ман рости фарқе надорад, хо дар тӯй бошад, хо дар консертҳо бошад, ба хотире ки мо дар тӯям зинда мехонем. рости гап зиёд вақт агар ягон рӯз бемор набошем, ягон чӣ набошем, ҳама вақт ҳаракат мекунем ки аввалаш тӯйро бо тарзи зинда гузаронем. ва барои ман гӯем бисёртар дӯст медорам зинда хонданро, чун ҳиссиёти зинда дигар аст вақте ки суруд мехонӣ. беҳтарин чунин як акнун масъулият ба фикрам баробар аст, вале чунин ҳиссиёт доред ки дар куҷо масъулият бештар аст, дар консерт ё ин ки дар тӯй масъулият баландтар аст? бале, чун консерт зиёд аст гӯем барои ана баромада суруд хондан ва дар консертҳо як дона суруд мехонем зиёдтар. агар консертҳои
гӯем омаро гирем да зиёд сарояндаҳо ҳастанд омавиро агар гирем туй бошад дар ҳаёти инсон зиёдтар як бор аст дар зиёди нафархай ҳастанд одамое ки ду се бор занг гирифтагӣ ҳастанд тамонаи онро мекунем ки як бор бале тамонаи онро мекунем аввалаш ки як бор бошад ва мардум зиёд кӯшишҳои зиёд мекунад ки туяш беҳтар гузарад ва ин на танҳо аз мо вобаста аст балки аз меҳмонҳо ҳам вобаста ҳастанд ман рости гап зиёд нафаро ба ман мегӯянд ки ту бисёр ана чӣ мегӯянд переживат мекунӣ бисёр ки дар ташвиш ҳастӣ дар туи маъракаҳо мо намедонем ба чӣ хотир ман ба онҳо мефаҳмонам ки туйдор ба ӯ фарқе надорад ки ту имрӯз таъбат хуш аст таъбат болида нест ту чӣ проблемаҳо дорӣ баъди духтури дандон омадӣ бале ба онҳо фарқе надорад онҳо танҳо як чиз аз сароянда мехоҳанд туи онҳо хуб гузарад ва мо бояд ин барои мо қарзи мо аст ки мо бояд туи ҳамон инсонро обод кунем ки ана барои ӯ рӯзи фаромӯшнашаванда бошад ин қадар меҳмонҳоро даъват кардааст ин қадар заҳматҳо кашидааст ин қадар пул масраф кардагӣ аст ки то ки туяш дар сатҳи олӣ гузарад ва ӯ аз мо аз меҳмонҳои худ бояд аз мо аз меҳмонҳои худ интизор аст ки туяш хуб гузарад ба ҳамин хотир барои ман туй гӯем як ҷое аст ки ман зиёдтар ҳаракат мекунам ки хуб гузарад биёед каме дар мавриди оянда суҳбат мекунем чунин як имконият мебуд ки дар оянда бо сарояндагони хориҷӣ тарона мехондед замзама мекардед бо кӣ ин таронаро замзама мекардед ва чаро маҳз ин нафар мебуд саволи аҷоиб бовар мекунед ман то ҳозира дар фикри ҳамин кор нестам намедонам аз чӣ хотир бошад намедонам аз чӣ хотир бошад шояд аз муваффақияти шумо бошад акн гӯем сарояндое ҳастанд ки дар зиноҳои хело баланд ҳастанд мо орзу мекунем ки ҳамроҳи онҳо сурудхонӣ кунем аммо то ҳол интихоб накардаам ростига фаҳмо чунин лаҳзаҳое буданд ки хоҳиши умуман тарк кардани саҳнаро доштед ва чӣ кӯмак кард ки фаъолияти худро идома диҳед яъне дар маҷмӯъ мо медонем ки шумо дар донишгоҳи славянӣ ба ҳайси ҳуқуқшинос албатта таҳсил кардед вале роҳи санъат бароятон бозам наздиктар буд ва дар донишгоҳи санъат низ ман мехонам акнун ин маълумотро мо надорем акнун пайдо кардем дар курси панҷум беҳтарин ва буданд чунин ҳолатҳо ин гуна ҳолатҳо қариб зиёд мешаванд ман дигарҳоро намедонам ба ман тез мешаванд ки ман мехоҳам баъзе ҳолатҳое мешавад ки рӯҳан монда мешавӣ баъзе пастию баландиҳое ки зиёд нафарон фикр мекунанд ки санъаткор будан бисёр хуб аст заҳмате оқа зиёд надорад намедонам аз кадом сабаб ин хел фикр доранд фикр мекунанд ки мо ҳар рӯз дар маишату дар ҳамин гуна маъракаҳо ҳастем намедонанд ки чӣ гуна ки шоир мегӯяд куҷо донанд бедилҳо дили моро ки ҳар як хандаи мо дард дорад мегӯянд мо бояд чӣ гунае ки гуфтам ҳама вақт дар лабои мо бояд ханда бошад чун он нафаре ки моро даъват кард ӯ аз мо хурсандӣ интизор аст аз мо хурсандӣ интизор аст ва ӯ аз мо интизор аст ки мо таби онҳоро болида гардонем ба ҳамин хотир санъат бисёр як роҳи душвор аст бисёр як хатарҳои зиёд дорад бисёр як пешпоиҳои зиёд дорад зиёдтар аз он нафароне анамон пешпоиҳоро мехӯрӣ ки аз он интизор нести ин чизҳоро ба ҳамин хотир баъзе вақт дилхаста мешавӣ мегӯӣ шояд ҳамин роҳро бас кунам аммо мешинӣ фикр мекунӣ бисёр раҳро тай кардӣ ки қафо гардӣ як раҳи тӯлониро тай кардӣ аллакай қафоро нигоҳ мекунӣ ки ин қадар заҳмату меҳнатҳо пеши чашм мебиёяд ва мегӯӣ на ман бояд давом диҳам ва чӣ гӯям рости гап мешавад ин хеле рӯзҳо зиёд барои мо ман ҳамихеле инсон ҳастам ки як корро шурӯъ кардам то ба охир нарасонам аз роҳ намегардам саломат бошед ягон машғулиятҳои муайян ҳастанд ки дар хона доред барои яъне ором шудан ин шояд бозии футбол бо дӯстон бошад ба тамрингоҳ барои машқ кардан рафтан ё ин ки чойи кабуди махсусе ки дар хона аъзоёни оилаатон омода мекунанд як
роҳ бошад. тоқагӣ. Танҳоӣ? бале, танҳоӣ, сайру гашт дар мошин дар гирди шаҳр ё ба ягон сафар баромадан берун аз Тоҷикистон ягон ҷо истироҳат меравӣ, дар ҳамон ҷо гӯем перезагрузка мекунӣ. фаҳмо. Яъне ҳамон ба истилоҳ перезагрузка ба шумо кӯмак мекунад то ин ки фаъолияти худро идома диҳед. бисёр хуб. Акнун дар мавриди ин масъала низ мо маълумот гирифтем. Шумо соли 2011 фаъолияти худро оғоз кардед. Кадом сол аллакай дар базму маросимҳо фаъолона мерафтед, ба радио телевизион даъват мекарданд? Дар маҷмӯъ ба қавле кор хуб шуд. Ман рости гап аввалин туе ки ба ода гирифтам соли 2014 буд, аввалин аросие ки ман ба ода гирифтам ва аз ҳамон сол уже аллакай кам мерафтам туйҳо. Аз 2018-19 аллакай кор ба ман гӯем дарахти ман ба ман мева дод. Аз соли 2018? Бале, 18-19. Як нуқтаи дигарро муайян кардан мехостам. аллакай рӯҳан худро хубтару беҳтар эҳсос мекардед ки ҳамаш хуб аст? Ҷаҳонгир, яъне бо худ суҳбат мекардед, ҷаҳонгир аллакай хуб аст ку? чунин фикрҳо буданд? албатта ман ҳар рӯз шукргузор ҳастам, чӣ дар чун мегӯянд зиндагӣ бе пастию баландӣ намешавад. мешавад ҳолатое ки каме дар пастӣ ҳастӣ, дар ҳамон ҳолатам шукргузор ҳастам ва он чизеро ки ман интизор будам дар санъат аллакай чӣ гунае ки гуфтам дарахт калон шуд, мева дод, шукри худо ва боз ҳаракат мекунем ва мебинем бо чӣ гуна сюрпризҳо моро дар пеш интизор аст. умедворем ки танҳо тӯҳфаҳое ки албатта ба шумо писанд меоянд ва шуморо танҳо ба хушҳолию хурсандӣ меоранд. бо блогер Беҳрӯз Ҳафизов ки бо номи Беха English дар Instagram маъмул аст, забони англисӣ меомӯзед. дар оянда нақшаи омода кардани тарона бо забони англисӣ доред ё ин ки ин танҳо барои рушди умумии шумо аст? ташаккури зиёд, бисёр саволи хуб. Беҳрӯзам низ хурсанд мешавад ба фикрам дар ин савол. мо бо Беҳрӯз танҳо дӯст ҳастем. ман ягон бор Беҳрӯза нагуфтам ки ту ба ман дарс де англисӣ. Present simple-ро фаҳмом. бале, мо дӯстии мо бисёр гӯем аз барои худо аст аввалаш. дуюмаш ки ман аз ӯ савед мепурсам, ӯ аз ман савед мепурсад, баъд тавсия мепурсад, баъзе ҳолатҳое мешавад ва баъзе калимаҳоро агар нафаҳмам мепурсам аз ӯ. ана ин гуна аст. аммо албатта ки нақшаи суруд хондан дорем бо забони англисӣ, бо забони русӣ ва бо забони туркӣ, бо забони арабӣ. беҳтарин. чунин яъне гуфтан мумкин аст ки чунин як иқдом набуд аз тарафи шумо ки дафтари 12 варақаро гирифта бо қалам ба назди Беҳрӯз меравам, имрӯз мо past simple-ро меомӯзем ё ман намедонам дигар манзурро бошад. чунин набуд? чунин гӯем нақша набуд да ман менавистам, мегуфт биё, ӯ ҳамқа гап дорад бо лаҳҷаи кӯчагӣ агар гирем мега биё брат, биё мега. лекин барои ман дар ҷои аввал санъатам аст. ман ҳоли корҳои санъатамро ана мехоҳам аввал ба анҷом расонам ва боварӣ дорам ки мо ҳамроҳи ӯ як рӯз не як рӯз дарси хуберо ба анҷом мерасонем ва ӯ ба ман ёд медиҳад англисиро. мо низ умедворем ва умедворем ки 10% барои мизоҷони нав овардан барои мо низ албатта фаромӯш намекунам. саломат бошед. биёед ба ду суоли шунавандагон посух мегем ва баъдан ба танаффуси мусиқавӣ меравем. чун як суол аст аз шунаванда: оё боре шудааст ки аз тӯйхона гӯшна баромада бошед? чӣ хеле мо медонем на ҳама сарояндаҳо дар тӯй хӯрок мехӯранд. ана суол. бисёр саволи хуб. ин нафар касе аст ба фикрам дар байни мо сарояндаҳо мегардад. ман қариб ки аз 98% тӯйҳо гурусна мебароям, чун барои ман дигарҳоро намедонам чӣ гӯям. барои ман боз мегӯям ки тӯй як ҷое аст ки як ҷои муқаддас, як ҷое аст ки бисёр як гӯем бори вазнин дар дӯши ман аст. ман дар аввалин фикре ки дар сари ман аст, тӯй бояд хуб гузарад. тӯй бояд хуб гузарад, тӯй бояд ба хурсандӣ гузарад. ман намегӯям ки ҳамаи тӯйҳо ба хурсандӣ мегузаранд. ҳастанд якта дута тӯйҳое ки
аз ҷониби мардум нестанд, аз ҷониби меҳмонон ҳамин гармӣ нест. Намедонам ман аз кадом хотир аст. мо истироҳат карданро бояд хуб ёд гирем. мисол анамун ғаму анду, анамун проблемаҳои зиндагӣ, анамун чизҳоро вақте ки тӯйхона медароӣ, аз дари тӯйхона бояд берун гузорӣ, чун ту омадаe ки бо хурсандии мардум ҳамроҳ бошӣ. Ман медонам ин кор душвор аст. барои мо ҳам дорем проблема, мо ҳам дорем ғаму анду, мо ҳама инсон ҳастем. аммо ҳаракат мекунӣ ки ҳамин чизҳоро ҳадди имкон якҷо гузориву таъби як касро хуш гардонӣ. вақте як кас механдад, ҳамраҳи ӯ аз он энергия мегирад. вақте ту зиқ ҳастӣ, бо қош қавоқ ҳастӣ, ӯ низ зиқ мешавад. ва як бори гароне дар души мо аст ки ҳамин тӯй хуб гузарад. вақте тӯй хуб мегузарад, аллакай баъди 1 соат ба хона меравӣ, мегӯӣ ман гурусна ҳастам, ба ман хӯрок биёр. ҳайрон мемонам, он нав аст тӯй омадӣ? Не, ман намехӯрам. ин яке аз сабабҳояш аст. сабабҳо зиёдам ҳастанд. ин ки ширро гирифтан мумкин аст ҳам ба худ, ҳам ба шер. чаро на. идома медем суҳбатро. ва акнун мо дар мавриди кадом масъала суҳбат мекунем? инҷо рости як суоле ки шунаванда равон кардааст, ман намедонам инро пурсидан мумкин аст ё не, вале кӯшиш мекунам қисман як гулчин карда аз шумо пурсон шавам. санъаткор ягона касбест ки ҳам роҳат мекунӣ ва ҳам тарона мехонӣ ва ҳам пул даромад мешавад. ва дар баробари он якчанд касби дигарро намуна оварданд. дар маҷмӯъ шумо бо фикри шунаванда рӯзӣ ҳастед ки касбест ки ҳам инсон роҳат мекунад, вале ба фикрам ки шумо қаблан дар мавриди ин масъала аллакай як фикри мушаххаси худро гуфтаед. акун ман ба ҳамон шунаванда як дархост дорам аз ҳамон кас. метавонанд ки дар як рӯз 6 соат мусиқиро баланд кунанд. 6 соат баланде ки дар тӯйхонаҳо аст. ва баъд баробар диан ҳамон ҳофизе ки гӯш мекунанд, ҳамон сарояндае ки гӯш мекунанд, суруд хонанд, дод зананд. хе о лайли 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 ҷоным фидои лайли. агар ту бошӣ розӣ хуш бигзарад ҷавони бад. ман тара дӯст медорам, тара ман дӯст медорам кардан баланд сурудхонӣ кунанд. ва боз истанд дам гиранд, бо пагони зам ҳар рӯз ҳамин корро ба анҷом расонанд. ва ман инро роҳат гуфтан мумкин бошад ё на? бале, ин яке аз сабабҳояш аст. баъд дар хунукӣ видеоклип сабт кунанд, маблағ сарф кунанд, дар ҷустуҷӯи оҳанг бошанд, интизории видеомейкерҳо бошанд ки медавонанд, дар ҷустуҷӯи студиёи хуб бошанд ки дар он ҷо медароянд, соатҳо интизор мешаванд як сурудро. албатта ки ҳар як кор қиндии худро дорад. ҳар як кор қиндии худро дорад ва ҳар як кор анамун меваи бамазаи худро дорад. ман фикр мекунам ки сарояндагӣ ҳам мисли дигар корҳо бисёр як қиндиҳои худро дорад. беҳтарин саломат бошед. пешниҳод мекунам як тарона гӯш кунем аз шумо ва тариқи зинда. дӯстони азиз, ба ҳамин хотир радиоприёмникро баландтар кунед. фарқе надорад дар куҷо бошед, дар хона бошад, хо дар роҳ. мо тарона гӯш мекунем аз ҷаҳонгир зарипов ба тарзи зинда. саволҳои шумо маро каме хафа кард, ба ҳамин хотир ман суруди хафам кардиам мехонам. бошад. хоҳишам рад кардӣ, аҳволема бад кардӣ, рангу рӯям зард кардӣ, хафам кардӣ якам кораки хом, ҷавоб надодӣ ба паём, нагуфтӣ ки биём наём, хафам кардӣ. бигӯ то кай ба дунболи ту ман мегардам, бидон охир туи танҳо давои дардам. ёрам маде озорам, танҳо туро дорам, эй моҳам туро дӯст дорам, бидон ишқи туро ба ҷон харидорам. анамин гуна ҳолатҳо мешавад ки сурудро аз хотир мебарорӣ дар тӯй ва аз ҳама чизи гӯем муҳимаш ҳамин аст ки бояд худатро гум накунӣ, аз ҳолат худатро барорӣ. саломат бошед. умедворем ки он шунавандагоне ки албатта чунин суолҳоро пурсон шуданд, ҳоло акнун мутмаин шуданд дар мавриди посухҳои шумо.
ҷаҳонгир чунин як суол дорем мо ба шумо боре ҳам шуморо бо падаратон муқоиса кардан мегуфтанд ки чаро дар жанри интихоб кардаи падаратон тарона намесароед ва дар маҷмӯъ чунин фикрҳо ба фикрам буданд. акнун аввалаш ки мо ҳамроҳи падар чанд суруди классикӣ дорем. намедонам бо мурури замон бошад бо намедонам анамун замона чиро талаб мекунад ё мо дар вақти зиёд сурудҳои эстрадӣ ба воя расидем шояд бошад ки ман роҳи эстрадаро интихоб кардам ва падарам низ зид нестанд дар ин бобат. аммо мухлисои падар ҳамавақт аз ман хоҳиш мекунанд ки кане як классикӣ хонда метавонӣ ё не гуфта. ва шумо албатта исбот мекунед ки метавонед. акун мехонем ҳадди имкон он чизеро ки падар мехонад фикр мекунам ки аз удаи мо оли дар 10 солаи охир мумкин набароем. барои классика як роҳи бисёр душвор аст. шашмақом бисёр як мактаби душвор аст. ин мактабро бо 1 сол 2 сол аз худ кардан номумкин аст. саломат бошед. таронаҳое ҳастанд ки омодаанд аммо ҳоло намехоҳед онҳоро нашр кунед. бале ҳастанд ин таронаҳо. ҳам оҳанг бошад ҳам аранжировка матн 100% омода аст ки гузорем ва дар як мочорта шавад оқибаташ хуб намешавад. яъне мухлисон боз зиёдтар талаб мекунанд. пас аз соли нав мондагӣ ҳастем дар нақша. бисёр хуб. тақрибан гуфта метавонед ки чанд адад тарона аллакай омода аст то яъне барои истифода яъне барои мизоҷ аллакай метавонем дар мағоза гузорем. намегӯям. чашм мекунам. акнун ин бо чашмои бузурги ман умедварам чашмои шумо бузург аст. саломат бошед. вале ба ҳар нав ин пинҳонӣ аст. бале. саломат бошед. акнун пешниҳод мекунем ба шаҳзодҷон то ин ки бори дигар гитараи худро бисанҷанд ҷур кунанд чун моро ҳоло ҷур кунед рубобро. воқеан ҳам таронаи нав интизор аст. ситораи шабҳоям он як клип таронаи хуб омода карданд. гулдухтарони зеборо барои сабти клип тарона даъват карданд ва дар маҷмӯъ як таронае аст ки мо интизориҳои зиёд дорем ба фикрам. бошад. дидум духтараки хушрӯ сафедаку камон абрӯ ба як нигаҳ дилма бурдай ба як нигоҳи ҷоду шудум ошиқу овора духтарак парво надорад аз ин ҳоли дили ошиқ вале хабар надорад туи ягона дар дилам канори ман набошӣ میمیرم فقط توی بهارم ای جانم ستاره ای شبایم یکی یگانه در دلم کناری من نباشی میمیرم فقط توی بهارم ای جانم ستاره ای شبایم اون نازک و دل پسنده ای دلکم به دلش بندای میگم که من عاشقی تو ای میگه عاشقی فندای تا کی کنم زاره با نازت کشتای تماره اگر کنارم بیمانی عاشق نشم دوباره توی یگانه در دلم کناری من نباشی میمیرم فقط توی بهارم ای جانم ستاره ای شبایم یکی یگانه در دلم کناری من نباشی میمیرم فقط توی بهارم ای جانم ستاره ای شبایم. این بود سرودی ستاره شبایم.
беҳтарин сипос мегӯем бори дигар ба ҷаҳонгир ва шаҳзод. албатта барои чунин як замзамаи зебо. Медонед ин тарона барои ман вобаста ба он клип таронае ки шумо омода кардед мо дидем, барои ман бештар медонед вақте ки дӯстон дар назди гулхан ҷамъ меоянд ва бо гитара ин таронаро пешниҳод мекунанд, бисёртар барои ман ин чунин як эҳсосот ба стилои ҷавонони имрӯза чунин як вайб овард. барои шумо чӣ таассурот, чӣ умуман ҳиссиёт дорад ин тарона? барои ман низ анамон ҳиссиёте ки шумо доштед ба даманам низ ҳаст, аммо мо ҳаракат мекунем ки анамон чӣ зиёдтар дар ҷавоно дида мешавад ҳамон тарафро интихоб кунем, чун ин суруд агар аҳамият дода бошед суруде аст ки барои ҷавонои барои он нафароне ҳастанд ки аз мактаб то ба донишгоҳ мо анамон дидамон анамон назаре ки мо доштем барои ҳамонҳо буд. ба ҳамин хотир мо роҳи камтар давраи донишҷӯии мардумро интихоб кардем ва клипро дар ҳамон бобат сабт кардем. бисёр хуб. албатта бубинед ки ҷаҳонгир зарипов дар мавриди аудитория низ зиёд андеша мекунад. бисёр хуб. ва соли навбатӣ аз соли 2011 гуфтам мумкин аст ки дар саҳна ҳастед, чӣ дастовардҳоро мехоҳед дар соли 2031 дошта бошед? чун дар танҳо мо дар 2031 яъне 7 сол пас дастоварде ки ман мехоҳам аввалаш саломатӣ бошад. Саломатӣ бошад. ҷавон ҳастед. ба фикрам дунё бовар кунед на ба ҷавонӣ раҳм дорад, на ба дигару дигараш. аввал аст ки бигузор худованд моро то амсол насиб гардонад, баъд мебинем бо чӣ дастовардҳо моро дар пеш интизор аст. бисёр хуб. аммо нақшҳо зиёданд. насиб карда бошад ки нақшҳоро ба анҷом расонем. бошад. як соли дигар он аст ки чун ҷаҳонгир зариповро мо медонем ҳамчун як сарояндае ки албатта бештар қиссаҳои аҷиб зиёд нақл мекунад. чӣ қиссаи аҷиб аз базму маросимҳо барои мо, барои шунавандагон гуфта метавонед? қиссаҳо зиёд ҳастанд. қиссаҳо зиёд ҳастанд. аммо шумо яке аз анон бобатҳои қиссаҳоро интихоб кунед, ман ба шумо нафаҳмам. мо бояд жанр интихоб кунем. бале. акнун чун гап дар сари базму чорабиниҳо мешавад, бошад ки чунин яъне вақте ки шумо дар ягон чорабинӣ омадеду шуморо дида номи дигар сарояндаро гирифтанд. ин гунаам буд. ин гунаам солҳои пеш ин хел коро будам. шумо омадед валиҷон азизов мумкин аст бо шумо акс гирем, ман намедонам. не акун хела будам. рости гап акнун интизор ҳастем ки шумо ба мо қисса бигӯед. намехоҳам ин қиссаро гуфтам. рости гап дигар қиссаро бигӯед. як қиссаи бисёр барои ман хандаовар аст ва ба фикри ман ягон вақт аз хотири ман намебарояд. биёд инро ягон барномаи дигар ба мегузорем. бисёр буданд ҳолатҳое ки ана ман дар тӯй будам, ана сурудхонӣ карда истодам. намедонам аз кадом сабаб ман хонда истодам, бо баъзе рафиқо шӯхӣ кардан дар ҳамон бобат. хонда истам суруда, як вақт мебинам як мардам 5 кас бардошта бировардан берунам. хеле намедонам ва ё мағз буд ё беҳуш буд. бечора. баъд бо тарафи ман навозанда гуфтан бача сахти бад хонди наби одам беҳушид бардошта бурдан ша гуфта хеле ман инро гуфтам мехостам амолакай чунин ин суханро гуфта будам ки яъне аз сабаби таронаҳои шумо аст. лаҳзаи аҷиб дар тӯю маъракаҳо дида мешавад. ҳодисаи аслиашро муайян кардед? ин ҳамон нӯшокӣ будааст? ман рости гап дигар намедонам. барои ними мардум рақсу бозӣ доштан 10 нафарам хе бардошта буровардан он одамро он мардакро. умедворем ки он қисса сиҳату саломат бошад. қисса ба хайр ба анҷом расид. як суол дар мавриди таронаҳо. хит таронае доред ки онро хуб омода кардед, сифат матн оҳанг, аммо онро мухлисон хуб қабул накарданд? номашро гуфтан муҳим нест. ҳастанд. албатта ки мо аввалаш аз зиёди сурудҳо интизор мешавем ки хит шавад ҳар як сароянда. аммо ман як видеоклипе сабт кардам дар ҳамин сол. тарзи ретро буд ва гӯем ман аз аввалин нафарое будам дар ҳаст. ҳамон ҳолат ба сабт карда буданд ретро як чанд касу, не ки ман ретрои европейские интихоб карда будам, ретрои амрикоӣ интихоб карда будам.
суруд ман номашро ҳам гуфтам метавонам хафам кардӣ чӣ гуна ки гуфтам дар он видеоклип агар аҳамият дода бошед ман бурудтои худро хеле мондагӣ ҳастам ана бисёри корҳое буд ки ман дӯст намедоштам кунам аммо маро режиссёр ана маҷбур кард ки ту бояд анамин гуна бошӣ либосат анамин гуна бошад ва шеърам бисёр ба ман то ҳолиам писанд аст аммо намедонам аз кадом хотир зиёди нафаро шояд қабул накарда бошанд инро аз миқдори тамошобинон дар ютуб шумо гуфтед? Бале. Чун мо онро ва ба фикрам аксарият онро ба тарзи зинда гӯш кардам, бисёр хуб аст ва тарзи либоси шумо ҳам бад нест. Ман дар хотир дорам патяшки дар онҷо будам ба ҷои тасмаи умумӣ. ва ба ҳар навъ мо умедворим ки он тарона миқдори арзандаи тамошобинҳои худро ҳоло дар ояндаи наздик боз ба даст меорад. ва акнун дигар масъала, агар илҳом барои эҷод кардан набошад, онро чӣ тавр пайдо мекунед шумо? саволи аҷоиб. илҳомро ба вуҷуд меорем. ҳаракат мекунем ки илҳом пайдо шавад ва ина бинед ки илҳом бошад набошад вақте ки зиёд гӯем пауза дорӣ бояд ту сабт кунӣ як суруд. яъне ин аллакай бештар ба ҳамон рафти истеҳсолоти фабрикаву завод монанд мешавад ки ман бояд иҷро кунам ин корро. бале бояд маҳсулоти худро пешниҳод кунӣ. танаффуси бояд дилхаста нашавӣ дилшикаста нашавӣ бояд ҳаракат кунӣ вай худаш боз мурури замон боз пайдо мешавад. илҳом нест гуфта шини як вақт аз хоб мехезӣ 10 сол пас сипарӣ шудад илҳоми ту омадааст дигар да ягон кас дар кор нести на худат на илҳомат. бисёр аҷиб. танаффуси аз ҳама тӯлонии шумо чӣ қадар буд дар эҷодиёт? 3 моҳ 4 моҳ. 3 моҳ 4 моҳ. аммо ҳар як рӯзе ки сипарӣ мешуд шумо аллакай андеша мекардед ки ана ҳамон 10 сол ҳоло мешавад. бале саломат бошед. ва қабл аз анҷоми барнома мо мехостем мухлисон ҳаводорони эҷодиёти Ҷаҳонгир Зариповро хусусан ҳамчун номзад барои ба даст овардани ҷоизаи Tarona Music Awards хотиррасон мекунем ки Ҷаҳонгир Зарипов 14 декабр дар филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев ширкат меварзад ва номзад ҳастанд барои гирифтани ин ҷоизае ки ном дорад Tarona Music Awards. ҳатман ба е чипта ворид мешавем, чиптаҳоро мегирем ва меоем барои тамошо кардан ва ҳаловат бурдан аз таронаҳои Ҷаҳонгир Зарипов дӯстон. дуруст ва аз фурсат истифода бурда ман низ ҳамаи мухлисони худамро ба консерти Tarona Music Awards ки дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Акашариф Ҷураев баргузор мегардад ҳамаи шуморо даъват мекунам. ман боварӣ комил дорам ки ин консерт дар сатҳи олӣ мегузарад ва мисли дигар консертҳое ки Азия Плюс пешкаши мухлисон мегардонад ва ман як чизро аз шумо интизорам. анами қарсакҳои сунние ки имрӯз ба мо Фирдавсҷон дод, ман аз шумо танҳо хоҳиши онро дорам ки дар ҳамон ҷо қарсакҳои ҳақиқӣ бошанд, яъне сунъӣ набошанд ва моро дастгирӣ кунед, ба мо гӯем як мотиватсияи нав диҳед, як ангеза бошад. бале саломат бошед. сипос мегӯям Ҷаҳонгир, воқеан ҳам суҳбатҳои мо албатта баробари он ки як ранги дигар мебахшанд бо таронаҳо, бо як кӯшиш ва бо замзамаи самимии шумо, албатта дар нашри гузашта вақте ки ба меҳмонӣ омадед мо ин қадар таронаҳоро аз шумо гӯш кардем, ҳаловат бурдем аз таронаҳоятон. албатта баробари ин замзамаи таронаҳоятон суҳбати самимии онро боз гарм мекунад, ранг мебахшад. ташаккури зиёд. саломат бошед. ташаккур мегӯем бигзор ҳамеша илҳом бошад, муносибатҳои беҳтарин дошта бошед бо ҳамагон ва ҳамеша хит таронаҳоро аз шумо интизор мешавад. ташаккури зиёд. дар охир низ аз фурсати муносиб истифода бурда ба кулли ҳамватанои азиз, ба кулли ҳамдиёрони азиз, ба кулли мухлисон, дӯстон, шунавандагони Азия Плюс таманниёти онро дорам ки бигзор ҳамеша сиҳату саломат бошанд, бигзор ҳамеша хушбахту сарбаланд бошанд, бигзор ҳамеша нафароне ки зиқ ҳастанд, проблемҳои зиндагиро доранд, ана дучор ҳастанд бо проблемҳои зиндагӣ, дар рӯи проблемҳои худ нигоҳ карда гӯянд ки не ман туро пашсар мекунам ва бигзор ҳамеша дар ватани азизи мо тинҷиву амонию хурсандӣ бошад.
саломат бошед. Ташаккури зиёд. Албатта баъди чунин таманниёт бо як рӯҳияи болида, бо хурсандии ҳамагон ва албатта шунавандагони мо якчанд соати дигар боз кор мекунанд ва рӯзи кори ҳам ба анҷом мерасад. Ба ҷаҳонгир муваффақият низ таманно дорем ва бигзор сиҳату саломат бошад. Чӣ тавре ки худ ба мо таманно карданд. Ба шумо хайр мегӯем ва аллакай интизор мешавем дар чорабинии аниқтараш дар маросими ҷоизаспории Тарона Music Awards.